15 пизишки тоҷик барои риоя накардани қоидаҳои буриши қайсарӣ ё таваллуд аз роҳи ҷарроҳӣ ба ҷавобгарӣ кашида шудаанд. Ҳабибулло Воҳидов, додситони вилояти Суғд, рӯзи 5 январ дар ҷаласаи ҷамъбасти як сол фаъолияти ниҳодаш гуфт, алайҳи ин афрод парвандаи ҷиноӣ боз шуд. Як мусоҳиби радиои озодӣ, ки дар ин ҷаласа иштирок дошт, рӯзи 6 январ гуфт, додситони Суғд аз он нигаронӣ кардааст, ки ташхису табобати занони ҳомила дар бемористонҳо ба таври зарурӣ сурат намегирад. Бештари вақт дар давраи ҳомилагии модарон дар муассисаҳои тиббӣ камхунӣ ва бемориҳои дигари онҳо муайян намешавад. Дар таваллудхонаҳо муоинаи пурраи онҳо сурат намегирад. Баъзан беасос буриши қайсарӣ мегузаронанд ва баръакс дар ҳолати зарурӣ ин амалиёт гузаронида намешавад, афзудааст ӯ. Ҳабибулло Воҳидов дар идома гуфтааст, ки таи 2 соли ахир дар вилояти Суғд 23 модар ва беш аз 2000 кӯдаки то 1 сола фавтидаанд. Ба ҷавобгарии ҷиноӣ кашида шудани 15 пизишк дар ҳолест, ки тобистони соли гузашта раиси вилояти Суғд Абдураҳмон Қодирӣ аз ҳолатҳои зиёди буриши қайсарӣ дар ин минтақа нигаронӣ кард ва гуфт, зоҳиран ин бахш ба тиҷорат табдил ёфтааст. Абдураҳмон Қодирӣ моҳи августи соли гузашта дар мулоқот бо табибони маҳаллӣ ин солро ҳам дар миён гузошт, ки буриши қайсарӣ воситаи тиҷорат аст ва ё занони тоҷик дигар қобилияти мустақилона таваллудкуниро аз даст доданд. Қодирӣ бо интиқод аз зиёд шудани ҳодисаҳои буриши қайсарӣ гуфт, маълумоте дорад, ки табибон ин корро ба хотири пул анҷом медиҳанд. Раиси вилояти Суғд дар бораи ҳаққи хадамоти табибон барои анҷоми чунин амалиёт чизе нагуфт, вале занҳое, ки аз ин амалиёт гузаштаанд ва ё журналистоне, ки мавзӯъро таҳқиқ карданд, мегӯянд бархи табибон ба гузарондани буриши қайсарӣ манфиат доранд, зеро аз ин ҳисоб маблағи зиёдтар ба ҷайби онҳо меравад. Аз рӯи муқаррарот буриши қайсарӣ бо тасмими табибон, ризояти зану хишовандонаш ва дар ҳолате анҷом мешавад, ки аз рӯи пешбиниҳои мутахассисон таваллуди табиӣ барои зан оқибатҳои ногувор дошта бошад. Дар ҷарроҳӣ аз рӯи буридани қисмати поёни шиками зан тифл берун оварда мешавад. Ҳадафи амалиёт таваллуди солими кӯдак ва ҳифзи ҷони модар аст. мувофиқи қонунгузории Тоҷикистон таваллуд ройгон аст ва таваллуд аз рӯи амалиёт аз рӯи нархномаи расмӣ 622 сомонӣ муқаррар шудааст. Тибқи маълумоти расмии Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии Тоҷикистон, ҳамасола аз 6 то 8% занони тоҷик тифлони худро тариқи ҷарроҳӣ ба дунё меоранд. Масъулини вазорат мегӯянд, зиёда аз 60 ва ё 70% ҷарроҳиҳо фаврӣ ҳастанд ва дар ҳоле анҷом мешаванд, ки ба ҳаёти зан ё кӯдак хатар таҳдид намояд.